Нашри навбатии озмуни зебосанам 2019 бо ҳунарнамоии сарояндаи машҳури тоҷик Фарзонаи Хуршед оғоз шуд. Салом бинандагони хабартиҷӣ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Фарзонаи Хуршед дар ин озмун суруди нави худ холаи аззамазаро пешкаши мухлисон кард. Марҳалаи дуюм зебосанам 2019 дар шаҳри Душанбе марҳалаи дуюми озмуни ҷумҳуриявии зебосанам 2019 оғоз шуд. Аз даври аввалин озмун ки дар вилояти Суғд, Хатлон, ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва шаҳри Душанбе баргузор шуд, ҳамагӣ 70 гулдухтар ва даври дуюм роҳат гирифтанд. Акнун ҳар барномае 7 нафари ҳунару маҳорати худро пешкаши доварон мекунанд ва танҳо 2 акс ба як барнома бо гирифтани пештарин тамга ба даври ниҳоӣ роҳат мегирад. Ба ҳунари зебогии духтарон дар марҳалаи дуюм озмун 4 довар корманди соҳаи телевизион ва радио Дилҳои Нозиршоҳ, Овозхон, Фахриддини Малик, ҳунарпеша Пахпар Ёрова ва коргардон Соро Музаффарова баҳогузорӣ карданд. Доваронро ҳунару ҷасорати ҳамаи духтарон дар хайрат гузошт, вале танҳо 2 зебозанам намояндаи шаҳри Душанбе, Нушофарини Акобир бо 31 хол ва Мафтуна Аҳорзода, намояндаи шаҳри Панҷакент, бо 30 хол ба даври ниҳоии озмун роҳат гирифтанд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯза. Шумо чӣ фикр доред дар бораи зебосанам? Шумо ё будед дар он ҷо, ё ташкилот карда будед, ё накарда будед? Ҳатман нависед дар комментария.